дуруд ба кулли мухлисони барномаҳои телевизиони варзиш. фирдавси хурсанд аз хабару овозаҳои варзишӣ беҳтаринҳояшро баротон мегӯяд. оғоз мекунем. хамес родригес баъд аз рафтанаш ба дастаи Эвертон ниҳоятан дар мавриди муносибаташ бо Зидан ҳарф зад. ҳамагон медонанд ки Хамес дар қатори футболбозони дӯстдоштании Зидан набуд ва ин ӯро миёни дастаҳои Аврупо сарсону саргардон сохта буд. баъд аз баргашт аз дастаи Бавария, Хамес ба дастаи Эвертон гузариш намуд ва шароит фароҳам омад ки ӯ дар мавриди муносибаташ бо Зидан дар Реал ҳама чиро бигӯяд. ӯ танҳо як ҷумла гуфт: ӯ беҳтарин аст. аммо ман таҳти сармураббигии ӯ кам бозӣ кардам, чунки вақте ту ба бозингарони муайян ҷоиза ба даст меорӣ, ба онҳо бештар бовар мекунӣ. ҳамин тавр нест? ин маълум аст, ӯ ба дигарон бештар боварӣ дошт. аз ин рӯ ман шонси камтар доштам, қайд кардааст Хамес Родригес. Хамеси бечора дарди дилашро камтарак кушод, лекин ҳамаашро нагуфт. дирӯз ман дар мавриди ноэҳтиромӣ нисбати Суарес аз ҷониби дастаи Барселона гуфтам ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳама маро интиқод карданд. гӯё Суаресро он тарзе гусел накарданд ки ман гуфтам. дӯстони азиз, агар Суаресро ноэҳтиромӣ накарда бошанд, Месси ҳам гапи маро мегӯяд. акнун хуб гӯш кунед ки Месси чӣ гуфтааст. ман нав худ ба худ қабул кардам ки Суарес бо мо нест. вақте инро дарк кардам ки ба утоқи либосивазкунӣ даромадам. хеле мушкил аст ки дигар бо ту на дар хӯроки нисфирӯзӣ ва на дар хӯроки шом бо ҳам мешинем. ту ҳеҷ гоҳ аз ёду хотираҳои мо берун нахоҳӣ шуд. мин баъд вақте туро бо пираҳани дигар мебинам, хело ғамгин хоҳам шуд. тасаввур карда наметавонам ки зидди ту бозӣ намоям. ту футболбози муҳим дар таърихи бошгоҳ ба ҳисоб меравӣ. ҷоизаҳои даставӣ ва инфиродии ту инро исбот мекунанд. ту арзандаи он набудӣ ки туро ин гуна аз даста пеш кунанд. лекин ҳақиқат ин аст ки ҳоли ҳозир дигар маро ҳеҷ чиз ҳайрон намесозад. ба ту барор мехоҳам, дӯсти беҳтаринам, навиштааст Лионел Месси. охирин гапи Мессиро аҳамият доде. ту арзандаи он набудӣ ки туро аз даста ин гуна пеш кунанд. ягон кас ягон гапи дигар дорад? Луис Суарес ба дастаи Атлетико рафт, вале бояд иқрор шуд ки замоне шахс аз як даста ба дастаи дигар меравад, ҳамоно қалби ӯ барои дастаи қаблияш метапад. дар Атлетико яку якбора ӯ ба кадом корҳо қодир мешавад, вақт нишон медиҳад. хулас, ҳамватани Суарес, собиқ футболбози мунтахаби Уругвай Себастьян Абреу дар мавриди мутобиқшавии Суарес дар дастаи Атлетико Мадрид ҳарф зад. ман хурсанд шудам аз ин гузариш, чунки акнун Суарес пеши худ мақсадҳои нав мегузорад. ӯ бо беҳтарин лаҳзаҳои дар Барселона буданаш хайрбод гуфт. ӯ бояд ҳиссиёти худро иваз намояд. мутобиқшавии ӯ бо фазои бошгоҳи Атлетико 30 сония вақтро мегирад. ҳамаи ғаму ғуссаи ӯ дар ҳамин 30 сония аз байн меравад ва ин замоне ба вуқӯъ меояд ки Суарес бо Диего Симеоне рӯбарӯ суҳбат кунад. Симеоне ба ӯ умед мебахшад ва онҳо ба чашмони якдигар нигоҳ мекунанду ҳамаш ҳал мешавад ки барои ин 30 сония кофист. гуфтааст Себастьян Абреу. агар дар 30 сония бо Симеоне ҳама ғаму ғуссаҳо аз байн равад, пас чӣ дар кор табибу духтуру равоншиносу касони дигар? ҳама ба назди Симеоне. ҳабиб баъд аз марги падар ба депрессия гирифтор шуд. шумо медонед депрессия чӣ аст? ин як навъи бемории равонӣ аст ки инсон дар дил хоҳ вақту сония ба худ монанд нест. ҳама вақт ғамгин аст, чизе намерасад, хоб намебарад, фақат дар сар фикрҳои бад меояд. инсон тарсончак мешавад, гирья мекунад. хулас як зиндагии пур аз даҳшат ки тасаввурашро карда наметавонӣ. ҳабиб ба ҳамин дард пас аз марги падар гирифтор шудааст, аммо зуд аз он баромадааст. чӣ гуна? худи ӯ ҷавоб дод: ман фақат тамрин мекардам. ҳатто берун аз нақша доим ба толо рафта тамрин мекардам ки депрессияро маҳв намоям. вақте тамрин намекардам, зуд ин дард маро мағлуб мекард. инро ба ман равоншинос гуфт. ростӣ аз машқи зиёд ҳам безор шудам, вале ҳамаш дар қафо монд. падари ман ҳам ҳамин хел буд, доим тамрин мекард. дӯстонаш мегӯянд ки ҳар вақте бо ҳам ҷое мерафтем, ӯ бо худ ҷузвдони либосҳои варзишиашро мегирифт ва вақт ёфта тамрин мекард. фикр мекунам ки ин одат аз ӯ ба ман мерос мондааст. ин барои ман хеле муҳим аст, чунки вақте ман ҳамаи инро яксу мегузорам, фикр мекунам ки худро бад ҳис хоҳам кард. гуфтааст Ҳабиб Нурмагомедов.
онҳое ки аз депрессия ранҷ мебаранд аз таҷрибаи ҳабиб баҳра бигиред. мегӯянд ки аз табиб нею аз шахси табобат гирифта маслиҳат пурсед. игор черевченко собиқ сармураббии дастаҳои Локомотив ва Арсенали Тула ҳамакнун сармураббигии дастаи Химкиро бар уҳда гирифт. шумо ӯро нағз мешиносед. ӯ зуд ба Тоҷикистон меояд. дар Тоҷикистон ба хотири гиромидошти падари Игор Черевченко Геннадий Черевченко мусобиқаи футбол баргузор мегардад ки Игор ҳамчун писари футболбози машҳури дастаи Помир дар солҳои 70 ба Тоҷикистон меояд ва дар ин мусобиқа ба сифати меҳмон иштирок мекунад. хулас Черевченко дар симати сармураббигии дастаи Химки Дмитрий Гункоро иваз намуд. Дмитрий Гунко рӯзи 21 сентябр ба истеъфо рафт ки сабабаш дар охирҳои ҷадвали чемпионати Русия ҷой гирифтани дастаи Химки аст. игор Черевченко худро ҳамчун ҳамватани тоҷикон муаррифӣ мекунад ва мо низ дар навбати худ ба ҳамватани азизамон барор мехоҳем. дарвозабони Челси Кепа Арисабалага метавонад клуби лондониро тарк кунад, менависад Зесан. бино ба иттилои манба, Челси барои ба иҷора фиристодани Арисабалага омодагӣ мебинад. бошгоҳи мазкур дарвозабони ҷадид Эдвард Мендиро дар ҳайати аввал гузошта низ. Челси дирӯз Мендиро аз Рен харидорӣ кард. хабар дода шуд ки маблағи гузариши Менди дар миёни дарвозабонҳое ки дар Фаронса бозӣ кардаанд рекордӣ маҳсуб мешавад. лондониҳо ба тими Рен 30 миллион евро пардохт карданд. Кепа Арисабалагаро тобистони соли 2018 Челси бо маблағи 80 миллион евро харида буд ки миёни дарвозабонҳои ҷаҳон рекордӣ маҳсуб мешавад. дар мавсими солҳои 2019-2020 дарвозабон ба хатогиҳои зиёд роҳ дод, аз ин рӯ ҷойгоҳашро дар ҳайати асосӣ аз даст дод. созишномаи футболбози испанӣ бо клуб то соли 2025 эътибор дорад. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.